тухми се навъи гандум аз хориҷ ворид карда шуда буд ва дар майдони 3 гектар бо мақсади мутобиқгардонии он ба шароити иқлими Тоҷикистон дар асоси таҷрибаи илмиву амалӣ кишту парвариш карда шуд. таҷриба нишон дод ки дар сурати риояи агротехникаи парвариш аз ин навъи гандум метавон ҳосили баланд ба даст овард ва ғалаи ҷамъоваришуда ҳамчун тухми ба хоҷагиҳои деҳқонӣ пешниҳод карда мешавад. зеро тавре ҳолати воқеӣ нишон медиҳад на ҳамаи тухмии воридотӣ ҳосили дилхоҳ медиҳад. ҳайати мутахассисону олимони донишгоҳи аграрии Тоҷикистон инро бо мақсади санҷидан дар таҷрибаи амалӣ ва беҳтар намудани дастрасии кишоварзон ба тухмиҳои хушсифат кишт намуданд. ҳангоми ҷамъоварӣ қабл аз ҳама риояи пайдарҳамаи корҳои технологӣ зарур дониста мешавад. ҷамъоварӣ кардани зироатҳои ғалладонагиро тавассути комбайнҳои ғалладарав иҷро мекунем. пас аз он ане ки коҳи онҳоро бо воситаи мошинҳои тойбанд ане ки баста ва онҳоро аз майдон берун карда, албатта мошинҳое ки барои коркарди қабати болои хокро истифода карда заминро омода карда ба кишт. пас аз он ане ки кишти зироатҳои ғалладонагӣ ки барои кишти такрорӣ ане ки тавсия дода шуданд мо метавонем ки онҳоро ане ки гузаронем. дар рави гандум ҷамъоварии хӯрок барои чорво, коркарди сатҳи болои хок ва пошидани дон. ин намунаи таҷрибаи илмиву амалии ҷамъоварии ҳосил ва гузарондани кишти такрориро ҳайати донишҷӯёну омӯзгорони донишгоҳи аграрии Тоҷикистон дар қидаи таълимӣ таҷрибавӣ нишон доданд. ин агар аз як ҷониб беталаф ҷамъоварӣ намудани ҳосил бошад, аз ҷониби дигар барои бебухоршавии миқдори зиёди намӣ аз қабати хок ва дар муҳлати кӯтоҳ гузарондани кишти такрорӣ замина мегузорад. риояи пурраи раванди технологии ҷамъоварии ҳосил ва гузарондани кишт қабл аз ҳама барои баланд бардоштани самаранокии замин мусоидат мекунад. беталаф ҷамъоварӣ кардани ҳосил ин якум. дуюм ане ки намиро аз даст надодан, ане ки коркарди ҳам осон шудани коркарди қабати болои хок тавассути мошинҳои пеш аз кишт ва дар намӣ анаму мӯътадил ане ки кишти зироатҳоро ане ки нигоҳ доштан ане ки муҳим мебошад. ҳосили ғалат дар қидаи таълимии таҷрибавии донишгоҳи аграрии Тоҷикистон нишон медиҳад ки дар сурати афзалият додан ба таҷрибаи илмиву амалии кишту парвариши зироат аз замин метавон самараи баланд ба даст овард. бо назардошти ҳамин ба кишоварзон тавсия дода мешавад ки бо таҳаввулоти технологияи муосири истеҳсоли неъматҳои моддӣ пайваста дар ҷараён бошанд ва ҳангоми гузарондани кишти такрорӣ ба риояи талаботи агротехникии кишт афзалият диҳанд. наврусиёҳи азизулло, шоҳини абдуалим, барномаи ахбор.